Ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток-шоуи печтоби замонро оғоз менамоем. Зуком ё мавҷи дигари коронавирус. Мавзӯи имрӯзаро чунин унвон гузоштем. Меҳмонони азиз ба студии телевизиони Симои Мустақили Якум хуш омадед. Мавзӯи шамолкашии мавсимӣ ё худ зуком дар сархати асосии расонаҳои хабарӣ боқӣ мемонад. Чанде қабл дар сомонаҳои иҷтимоӣ баромади доктор роҳбари Институти ҷаҳонии омӯзиши саломатӣ дар Нью-Йорк доктор Ораши Алоӣ хуб бо мазмуни огоҳӣ ва пешгирӣ аз хатари паҳншавии гриппи вирус монанд ба таб расид. Дар ҳамин ҳол манбаи иттилоотии Азия Плюс низ маводи таҳлилиеро бо ҳамин мазмун чоп кард. Имрӯз мо кӯшиш мекунем то ин мавзӯъро кушоем. Алҳол як навор ва сипас мо суҳбатро оғоз мекунем. давоми чанд рӯзи охир муроҷиати сокинон аз бемориҳои шадиди роҳи нафас ва илтиҳоби шуш ба беморхонаҳо зиёд шудааст. ин ҳолат ба сард шудани вазъи обу ҳаво вобастагӣ дорад. духтури амрози дарунии беморхонаи ноҳиявии рақами 2 ҷамоатӣ ёва Алишер Исмоилов мегӯяд, ҳоло дар шӯъбаи амрози дарунӣ 12 нафар беморон бистарӣ шудаанд. имрӯз боз 4 нафар беморонро аз ташхис гузаронида бистарӣ карданд. бино ба иттилои духтурон, ҳоло дар беморхона танҳо онҳое ки гувоҳномаи ваксинаро доранд бистарӣ мешаванд. агар шахси муроҷиаткунанда ваксина нагирифта бошад, танҳо баъд аз гузаштан аз иммунизатсия барои бистарӣ шудан иҷозат дода мешавад. духтурон таъкид мекунанд ки гирифтани ваксина барои сокинон муҳим аст, зеро ягона роҳи пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус ва ҳам дигар бемориҳо ба монанди илтиҳоби шуш ва бемории шадиди роҳи нафас танҳо ваксинатсия мебошад. бино ба иттилои духтурон, онҳое ки ваксина гирифтаанд, дар ҳолати гирифторӣ ба ин гуна бемориҳо онро сабук мегузаронанд. дар акси ҳол бошад, яъне онҳое ки ваксина нагирифтаанд, муолиҷа ва ҳам табобаташон тӯл кашида, эҳтимоли вазнин шудани вазъи саломатияшон ҷой дорад. одамое ки гузарондагию ваҳо баъд аз имгузаронӣ бемориҳои шиддатрои нафас ба хоҳ-нохоҳ гирифтор мешаванд, онҳо намуди сабук кади пои равон 2 рӯз 3 рӯз ҳамон камтар сурфаю оби бинӣ рафтан ё ки атсадиҳӣ кади бетабобати бистариям 2-3 намуди витамину ҳамон дорои балғамрон кади дорои пасткунандаи ҳарорати бадан кади шифо ёфта мебарованд. онҳо коршоя мемонанд. одамое ки ваксина нагирифтагӣ эҳтимолияти бузург ҷой дорад ки ваҳо баъд аз бемори шиддатрои нафас шудан, баъд аз алоқаманд бо бемориҳое шудан, ваҳо намуди вазнин илтиҳоби шушҳо гузаронда оризанокшавии онҳо эҳтимолияти баланд дорад. дадоҷон Мақсудови 70 сола сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аст. вай баъд аз гузаронидани бемории сироятии COVID-19 имрӯз дар беморхонаи ноҳиявӣ ваксина гирифт, зеро пайдо шудани штаммҳои нави ин беморӣ бахусус омикрон ки дар аксар давлатҳои Аврупо паҳн шуда истодааст, ӯро аз қабули ваксина бетараф нагузошт. вай таъкид кард ки ҳарчанд бемории дил ва фишорбаландӣ дорад, аммо духтурон тавсия доданд ки гирифтани ваксина барояш хатар надорад. دکترها تاثیر دادن گیرتا و نقض میشتم گفتم من آمده گفتیم خدایش کن نقض من آوازر داره نیاشه که در نرمالی همش از حالا همش گفتگی منم آیم من 70 ببرم دین من گفتم که رفته گیرم چند بار دکتر رفته بودن خانه ما و گیرتام گفتم من آمدیم من شکر نقض آوازر. ҳарчанд то имрӯз ба сокинон бо сад роҳу воситаҳо муҳимияти қабули ваксина бар зидди бемории сироятии коронавирус фаҳмонида шуда бошад ҳам, аммо фарогирии аҳолӣ ба ин маъракаи муҳим талаботи кормандони соҳаи тибро пурра қонеъ намекунад. ҳоло духтурони беморхонаи ноҳиявии рақами 2 ҷамоатӣ ёва оғоз аз моҳи декабри соли 2021 гардиши хона ба хонаро ба роҳ монданд, яъне духтурони оилавӣ сокинонро дар хонаҳояшон ваксина карда истоданд. бино ба иттилои духтурон, давоми рӯз то 35-40 нафар сокинон ваксина мегиранд. ин кор бо мақсади пешгирӣ ва паҳншавии бемории COVID-19 амалӣ карда мешавад. ҳамарӯза духтурон натиҷаи кори худро бегоҳ тариқи онлайн ба вазири тандурустӣ пешниҳод мекунанд. ҳолати ба амал омадаро, яъне авҷ гирифтани бемории мавсимӣ, хуб зукомро, хуб шакли мутатсия шудаи коронавирус гуфтан мумкин аст ё не? вазъи эпидемиологии бемориҳои сироятии шадиди роҳи нафас ва илтиҳоби шуш дар қиёс бо солҳои сипаришуда нисбатан мусоид баҳо дода мешавад. агар соли 2020 48498 ҳодисаи
сироятҳои шадиди роҳи нафас ба қайд гирифта шуда бошад дар ҳамин давраи соли 2021 яъне соли сипарӣ шуда ин шумора ба 28175 нафар расидааст ки ин теъдод 20323 ҳодиса кам ба қайд гирифта шудааст. Инчунин бемории илтиҳоби шуш низ агар соли 2020 12181 ҳодиса бошад, дар соли 2021 ин адад ба 2298 адад расидааст ки ин миқдор низ ба 9883 ҳолат кам ба қайд гирифта шудааст дар байни сокинони шаҳрноҳи вилоят. Чӣ хеле ки дар навор мо дидем, албатта ин чӣ хеле ки гуфта гузаштем, фасли сармои сол аст. новобаста аз ин дар ҳама ҳолат, дар ҳама табақаҳои синну сол, хоҳ зан бошад, хоҳ мард, аз ҳисоби риоя накардани беҳдошти шахсӣ ва ҷамъиятӣ ва яъне обу тоби бадан ва гармию сардӣ ба ин бемориҳо дучор мешавад. Яъне ин зуком аст ҳамагӣ ва новобаста аз нишонаҳое ки бисёр як аҷоиб аст ва як зукоми ғайриоддӣ метобад. Имрӯз пӯшида нест ки дар хонаҳо, дар оилаҳо аъзоёни оила гурӯҳӣ зуком шуда истодаанд ва ин хуб вируси ин сирояти шадиди роҳи нафас мебошад. коронавирус нест. Нест. Ин чунки он сироятҳои шадиди роҳи нафас албатта роҳи гузаришашон тавассути ҳавогии қатрагӣ мебошад. Албатта ана эҳтимолияти яъне дучоршавии аҳолӣ тариқи оммавӣ ба назар мерасад. Пӯшида нест ки дар беморхонаи сироятии шаҳри Хуҷанд низ беморон бистарӣ гардидаанд. Онҳо бештар бо кадом ташхис хуб бистарӣ мешаванд? Бисёртар бо оризаҳои ба дастгузарондани зукоми муқаррарӣ. Ин оризаҳо ҳамчун илтиҳоби шушҳо мебошад ва бисёртар синну солашон калон мебошад. Он шахсоне ки масъулияташон паст мебошад, яъне он шахсоне ки баъд аз гирифтор шудани ба бемории зуком ё пурра тавбат нагирифтаанд, ҳар гуна оризаҳо бошад, агар ҳамҷоя бистарӣ карда мешаванд. Хуб, ташхиси рентгении беморонро ҳам аз назар мегузаронед? Чиро нишон медиҳад? Албатта. Дар ташхиси рентгенӣ мо дида метавонем ки ҳамон ҷойҳои аксаш баланд мешавад, яъне илтиҳоби шушҳо дар он ҷо дида мешавад ва бисёр мо медонем ки бемориҳои шадиди сироятӣ сабабаш ҳам вирусу ҳам микроб шуда метавонад ва на танҳо мисол дар шароити ҳозира на танҳо бемории ковид, яъне мо гуфтем ки штамми нави ин бемори омикрона паҳн шуда истодааст дар тамоми ҷаҳон, на танҳо ин беморӣ мутатсия шуда метавонад ин вирус, балки ҳаст вирусҳое ки муқаррарӣ, мисол вируси зуком мегӯем, он ҳам низ мутатсия карда мешавад. Он ҳам дигар намудҳои дигар штаммош дида мешавад ки дар ҳозири шароит, яъне хунукшавии ҳаво, ивазшавии боду ҳаво, баландшавии намнокии ҳаво, дар ҳамин шароит дигар бисёр бемориҳои сироятӣ мисли ҳар гуна зуком, парагрипп, грипп мегӯянд ва боз бемориҳои шадиде ки бо роҳи нафас, сироятҳои менингококӣ дар ҳамин шароити ҳаво нағз афзоиш меёбад. Барои ҳамин, барои пешгирӣ аз ҳамин бемориҳо мо бояд худро эҳтиёт кунем ва риояи ҳамон гигиенаи шахси худро риоя кунем. Аксарият ба таври худ байни ҳам гӯё хуб баҳс мекунанд ки ин ҳамон шакли дигаркардаи коронавирус аст, ин ҳамон намуди омикрон аст ки гӯё як андоза бо шакли сусташ ворид шуда истодааст. То он фурсате ки вазорати тандурустӣ тасдиқ накунад ки воқеан ҳам дубора боз COVID-19 дар мо пайдо шудааст, касе ба ин масъала ҷавоби дақиқ ҳам гуфта наметавонад. Ва аз нигоҳи шумо агар ки бемории мавсимӣ бошад ва зуком бошад ва хуруҷ карда истода бошад, пас чаро мо мардумро ҳушдор дода наметавонем, маслан огоҳ намекунем ки аз ҳамин ҳолат худро хуб эмин гиранд, яъне чораҳои беҳдоштиро риоя кунанд? Хуб, марҳамат.
дар ҳамаи 18 шаҳру навоҳии вилояти суғд марказҳои ташаккули тарзи ҳаёти солим фаъолият мебаранд ва аввалин дараҷа вазифаи ҳамаи онҳо ин ки пеш гирифтани беморӣ. Ба ҳамагон маълум мебошад ки албатта пешгирии беморӣ назар ба муолиҷаи он осон ва арзонтар аст. Бинобар ин ҳам мо ҳамарӯза байни мардум корбарӣ мекунем, дӯконҳои саломатӣ, аксияҳо мегузаронем ва ҳадаф аз гузарондани чунин чорабиниҳо фақат баландбардоштани маълумотноки аҳолӣ мебошад. Ба ҳамонҳо гуфта мегузарем ки онҳо фориғбор нашаванд. Мана мо хеле ки дидем чӣ қадар нафарон фафтиданд солҳои гузашта. Мо мегӯем ки албатта бояд онҳо масофаро риоя кунанд, ниқоб гирон гарданд ва албатта гигиени шахсӣ. Аммо мо дида истодем ки вақте ки дар кӯчаҳо мебинем, дар микроавтобусҳо, дар автобусҳо нафарон тамоман ниқоб намебанданд, риоя намекунанд. ва ҳама вақт мо мегӯем ки агар ҳар як нафар на танҳо оиди пешгирии бемориҳои мавсимӣ ё ки бемориҳои сироитӣ, балки тамоми бемориҳо намешаванд вақте ки онҳо тарзи ҳаёти солимро интихоб мекунанд. умуман худи мафҳуми тарзи ҳаёти солим чист? Ин ки тарзи ҳаёти солим ки ба 5 қисмат тақсим мешавад. Ин яъне варзиш, гигиени шахсӣ, ғизои солим, обутоб додани бадан ва албатта тарки одатҳои бад. Вақте ки мо мегӯем ки варзиш, дар ҳамаи баромадҳои мо гуфта мегузарем ки ҳар як нафар бояд камаш дар як рӯз ақаллан ним соат пиёда роҳ гардад дар ҳавои тоза. ғизои солим ҳамеша мо мегӯем ки бояд хӯрокҳои тару тозаро истифода баранд. Мана Тоҷикистони мо ин Тоҷикистони беҳишт осо мебошад. Дар мо ҳамаи тармеваҳо ҳастанд, ҳамаи кабутиҳо ҳастанд. Тамоми фасли сол, ҳам баҳор, ҳам зимистон, онҳо метавонанд аз ҳамин тармеваҳои тару тоза истифода баранд ва ҳар як нафар имрӯз бояд накам аз 400 грамм сабзавотро истеъмол кунад. ва гуфта мегузарем ки мана кабудия дар фасли зимистон бисёртар лимон истифода баранд, зеро масъулияти онҳо баланд мешавад. Дар лимон витамин С мебошад. Вақте ки иммунитет яъне масъулияти бадан баланд шуд, аллакай вай бемориро қабул намекунад. ё ки дар ҳолате ки бемор мешавад, худаш ҳатто нафаҳмида монданаш ки сабук мегузаронад. Барои ҳамин ҳам агар ҳамин ҳам тарки одатҳои бад, яъне мана мо имрӯз гуфтастем ки бемориҳои шадиди роҳи нафаса, ана ҳамин сигаркашиам аллакай ҳамин заиф карда истода организм инсонро, аллакай бемориро тез ба худ қабул мекунад. Хусусан мана имрӯзҳо ки сард ҳаст, ҳаво сард мебошад, мо боз мегӯем ки ба кӯдакон низ ки дар мактабҳо мераванд, даву тоз мекунанд, гарм шуда омада хунуки обҳои ташнашкини хунук нанӯшанд, бисёртар дар хона чойи гарм нӯшанд гуфта. Аммо мутаассифона агар ҳамин қоидаҳоро риоя мекарданд, ягон нафар ба ҳамин бемориҳо гирифтор намешуд. инҷо гуфтанд ки воқеан он нафароне ки ҳатто эмгузаронӣ шуданд, онҳо низ ҳамин намуди зукомро аз сар гузаронида истоданд. хуб ва ба шакли сабуктар, инҷо худи духтурон ҳам тасдиқ мекунанд. акнун новобаста аз ин, агар ки имрӯз воқеан ҳам ин намуди зуком доман паҳн карда истода бошад, хуб онро мавҷи дигари ковид нагӯем? Ин коронавирус нест? Нест. ва шакли намуди омикрон ҳам нест. Не. дар ҳоле ки маслан дар ҳамсоя кишварҳо, маслан Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон ва дигар, маслан Федератсияи Русия воқеан ҳам расман тасдиқ карданд ки ин штампи коронавирус аллакай дар ин давлатҳо муайян шудааст. Маслан дар Амрико рӯ ба пастшавӣ оварда истода бошад, ҳам дар Русия онҳо омодагӣ мегиранд барои хуб мавҷи навбатии ҳамин коронавирус намуди омикрон. Акнун имрӯз шумо чӣ хуб андешаи шумо дар ҳамин маврид? Воқеан ҳам шумо хуб дар ҷамъият ҳастед, новобаста аз кору вазифа, вазъиятро дида истодаед, чӣ гуна баҳогузорӣ мекунед? Аввалаш гуфтам дар кор ки оиди бемориҳое ки мардум ки ҳозир рафту омад зиёд шуд, ҳама бастаги роҳҳои ҳавоӣ, роҳҳои заминокӣ кушода шуд. Омода рафт аз Русия асосан мана Тоҷикистон омода истодам. ҳамаи онҳо ки мегузаранд ташхири ПЦР мегузаранд, меспоранд, мегиранд мазоқ аз бинӣ, аз гулӯ. агар ки дарёфт шавад ҳақиқатан карантин гирифта мешавад, маълумот санэпидстанция пешниҳод карда мешавад, лекин мо то имрӯза нашудем. маҳдудияти карантинӣ ҳам қатъ карда нашудааст ҳанӯз? бо мақсади пешгирӣ роҳ надодан ба пайдоиш ва паҳншавии сироят, яъне воридоти сироят ба миқёси шаҳрноҳияи вилоят тавассути гузаргоҳҳои сарҳадӣ, дар ҳамаи нуқтаҳои гузаргоҳҳои сарҳадӣ нуқтаҳои санитари карантинӣ ташкил карда шудааст ва навбатдории шабонарӯзӣ аз тарафи мутахассисони соҳаи санитарии эпидемиологӣ ташкил карда шудааст. инчунин ҳар мусофир аст, меҳмон аст, кадом нафаре ки вориди шаҳр ноҳияи вилоят тавассути сарҳадот, ҳам фурудгоҳ, ҳам роҳи оҳан ва ҳам роҳи заминӣ ворид мешаванд, албатта аз ташхиси
коронавирус гузаронида мешавад ва дар ҳолати дарёфт шудан ё гумонбар ба ин сироят пайдо шудан ҳатман ба изолятсия ё ки маҳдудият фаро гирифта мешавад. дар ҳолати пайдо нашудан низ ба тамоми муассисаҳои тандурустӣ, муассисаҳои кӯмаки аввалии тибби санитарӣ ҷои зисти онҳо хабар дода мешавад ки шаҳрванди шумо тариқи фалон гузаргоҳ гузашт, ҳамина давоми 14 рӯз зери назорати табибони оилавӣ ва ҳамшираҳои тибби оилавӣ қарор дода шавад. ПЦР тестҳо аниқ ва дақиқ муайян мекунанд ки хуб натиҷаи он мусбӣ аст ё манфӣ? бале, он молишаке ки аз бинӣ ё аз гулӯи мусофирон гирифта мешавад ба пуррагӣ аз ташхисгоҳи вирусологии маркази назорати давлати санитария эпидемиологии вилоят гузаронида мешавад. он таҷҳизот ва дастгоҳҳое ки дар заминаи озмоишгоҳи вирусологӣ айни ҳол вуҷуд дорад вай муосир мебошад, яъне нав мебошад ва қобилияти ҳамагуна гузаронидани ташхисҳои вирусологиро дорад. хуб, марҳамат. аз вазъияти имрӯзи шумо бохабар ҳастед ё худи шумо ё ягон нафар наздикони шумо ҳамин намуди зукомро асар гузарониданд ё мегузаронанд? чанда пеш дар оғози моҳи январ ман худам ва модарам чанд нафар аз оилаи мо бемор шудем. намедонам ин кадом намуди беморӣ аст, зуком ё ин ки ковид бошад. ва ҳамзамон чанд нафар хешонимон, наздиконамон ба ҳамин беморӣ дучор шуданд. аз сабаби намедонам чӣ бошад ки ин бемориро аз сар гузарондем, вале ҳама ҳоло сеҳатанд, хубанд, дар ҳолати хуб қарор доранд. чанд рӯз шумо дар хона муолиҷа гирифтед? Дар хона ё беморхона? дар хона будам ман, аз сабаби ки ман донишҷӯ ҳастам, дарсҳои мо низ тамом шуда буд. дар хона муолиҷа гирифтам. чанд рӯз идома ёфт муолиҷаи шумо? давоми як ҳафта буд ба назарам. ба духтури оилавӣ муроҷиат кардед? не, ба духтур муроҷиат накардам. худ муолиҷа кунед? бале, дар хона муолиҷа кардем. кадом намуди дорувориҳоро истеъмол кардед, хуб қабул кардед? доруворие ки бештар истифода мебарем, ман ҳолатам он қадар бад буд. ҳарорати бадан доштед? не. таб доштед? не, камтар суфа мекардам. хуб, биниям рӯз шуда буд. тамом баъди як ҳафта тақрибан ин бемориам сеҳат шуд. антибиотик хӯрдед, не? бале, дору хӯрдам, дорои парацетамол, мукалтин боз, бабин монанд дорои ки барои табобатшавӣ кӯмак мекунанд. аз они модаратон чӣ хел нишонаҳо дошт бемории он кас? аз они модарам низ ба таври аниман бар ин буд. бемори ягон яъне мисли ҳамон зукоме ки солҳои пеш ягон мушкиле эҷод накард. ман худ низ аз ҷумла ваксина гирифта будам, танҳо як вояи ваксинаро. аз сабаби он ки ба беморхона рафтам барои гирифтани ваксинаи дуюм, он ҷо ваксинае ки ман гирифта будам аллакай дар он беморхона набуд. барои ҳамин танҳо як ваксина гирифтам. шояд аз ҳамин сабаб бошад ки бемориро ман хуб пешсар кардам. акнун модаратон чӣ? модаратон хуб аз ин пеш солҳои қаблӣ масалан ҳамин бемории сироятии коронавирусро асар гузаронида буданд ё не? ё ваксина қабул карданд? не, модарам ваксина қабул накарданд ба фикрам. хай бемор мешуданд, бемор не, коронавирус шуданд ё не? коронавирус не, вале дар ҳамин вақту замон ҳамеша бемор мешавем мо, ман, модарам. чунин ҳолатҳо буданд. бемории мавсимӣ, пеш аз он ки COVID-19 пайдо шуд, чунин бемориҳо буданд. фаҳмо, шумо чӣ, марҳамат ҷавонон, шумо чӣ? масалан хуб аз хабару воқеаҳое ки масалан рӯзҳои охир дар сомонаҳои иҷтимоӣ ё дар масалан рӯзномаҳо ё худ дар сайтҳои иттилоотӣ пайдо мешаванд, огоҳ ҳастед дар мавриди ҳамин мавзӯи имрӯза? бисёртар маҷаллаҳои саломат бошедро мехонам. боре хонда будам ки 1 грамм вазни коронавирус зиёда аз 420 миллион аҳолии рӯи дунёро аз кор боз монд. онҳо маҷбур шуданд ки аз кор раванд, яъне бо наздиконашон равоо накунанд, яъне аз наздикон ҷудо ҳам қариб шуданд. ва ман низ бале ба вақте ки модарам бемор шуда буд, як 3-4 моҳ шуд, ба бемори ковид дар ҳақиқат гирифтор шуда буд. ва мо баъд аз сеҳатёбии ӯ аҳли оила ба чунин хулоса омадем ки ӯро бояд ба гирифтани вояи ваксина барем ва ҳамчунин шуд. ва имрӯз модарам худоро шукр ки сеҳат аст ва 2 вояро пурра
гирифта аст. кадом чораҳои беҳдоштиро шумо дар оила ба роҳ мондаед? Маслан дар берун мо аллакай медонем ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бо ниқоб бояд мо гардем, фосилаи иҷтимоиро риоя кунем, дасти худро тез шӯем ё бо маҳлулҳои антисептикӣ маслан тоза карда истем. дар оила чӣ? барои он ки ба ҳамин зукоми масалан хуб мавсимӣ дучор нашавем ё худ дигар намуди бемориҳои сироятӣ рӯбарӯ нашавем, дар оилаи шумо чӣ хел ба роҳ монда шудааст чораҳои беҳдоштӣ? мо дар оила дастмонро бо собун шушта меистем, ба қоидаи гигиена риоя мекунем, боз дар кӯчаҳо бо ниқоб мегардем, безарурият ба кӯчаҳо намебароем. хуб дар оилаи шумо ё ҳамсоягони шумо ягон нафар ба хуб зуком шуд, сироят ёфт? бале, оилаи ман зуком шуд. кай? 10 рӯз пеш. чанд нафар? ҳамаи аъзои оила. киҳо? падарам, модарам, ман, 2 хоҳарам. чӣ хел гузарондед бемориро? бемори сабук гузашт. бемори ман сабук буд, мо бо ёрии доруҳои оддӣ гузарондем. ба духтури оилавӣ муроҷиат кардед? Не. муроҷиат накардед. ва чанд рӯз идома ёфт бемории шумо? чанд муддат? 11 рӯз. бори ҳам давоми ҳамин 11 рӯз шумо ба андешаи худ ҳамин фикри маслан шояд ин коронавирус бошадро роҳ додед ё не? Не. пас аз чанд лаҳза мо боз ба суҳбати студия бармегардем. бо мо бимонед. бахши реклама дар пеш аст. зуком ё мавҷи дигари COVID-19 чунин аст мавзӯи имрӯзаи печтоби замон ва инак меҳмонони азиз мо барномаро идома медиҳем. марҳамат духтур, андешаи шумо анаклон дар ҳамин марҳилае ки бисёр як марҳилаи ҳассос аст, пурмасъулият аст, ҳамин духтурони оилавӣ вобаста ба ҳамин мавсим омӯзонида мешаванд ва ҳамчунин ҳамширагони тиб низ дар ҳамин шароити пандемия ки имрӯз боз мана як намуди ҳамин зукоме ки доман паҳн карда истодааст, онҳо махсусан омӯзонда мешаванд пайваста ки чӣ гуна бо аҳолӣ корбарӣ кунанд. тамоми табибони вилояти суғд, ҳамширагони вилояти суғд оиди омӯзиш оиди COVID-19 ба пуррагӣ омӯзонида шуданд. и нисбати аломатҳош, и нисбати пешгирӣ он, нисбати беҳдоштӣ, бо аҳолӣ муносибат, нисбати ваксинатсия на танҳо аз тарафи маркази таълими клиникавии тибби оилави вилояти суғд, балки аз тарафи ҳам маркази тарзи ҳаёти солим, ҳам маркази иммунопрофилактика якчанд омӯзишҳо гузаронида шуда пурра нисбати ин беморӣ медонанд ва ҳар рӯз нисбати ин беморӣ бо аҳолӣ кор доранд. нисбати зукоми мавсимӣ ин беморӣ то 2020 буд. бемориҳои шадиди роҳи нафас ҳама сола зимистон, тирамоҳ зимистон авҷ доштанд, ба рақамҳои баланд авҷгиришон мерасид. и нисбати ин беморӣ гуфтаниам ки агар мо сари вақт муроҷиат дар ҳақиқат давоми 4 рӯзи аввал кам ба табиби оилавӣ муроҷиат мекунанд. истеъмоли дорувориҳо чӣ хел қайд кардед, парацетамол, мукалтин, да ин дуруст аст. анакун а вақте ки аҳоли мо табобатро бо антибиотикҳо сар мекунанд, ин аз тарафи аҳоли мо камтар беэътиноӣ гӯем ё бе маълумотнокӣ гӯем дурусттар мешавад. барои он ки тавсияи антибиотикҳо фақат нисбати зарурият ва нисбати зуком антибиотик якон фоида ҳам надорад. ина духтуро як борам не 10 бор қайд мекунанд. ҳар суҳбаташон бояд қайд кунанд. ана нисбати аломатҳои зуком ҳама сола чӣ хеле ки буд, ҳароратбаландӣ, сулфаи бисёр, хасташавии овоз, хафашавии овоз, дар дамоми бадан, ин ҳамаш аломатҳои зукоми мавсимӣ мебошад. ҳамин аломатҳои зукоми мавсимӣ охир тамоман ба аломатҳои коронавирус монандӣ дорад. пас чӣ хел инҷо табибон хуб фарқ мекунанд ин ду бемориро? инҷа тафриқаи ташхисӣ ҳаст. вақте ки бемор ба табиб муроҷиат мекунад, албатта табиб тафриқа карда агар нисбати ковид
خواطری پیدا کند به مولشک میفرستاند و همین با واسطه تشخیصات تصدیق میکند که کووید است یا بیماری سیزون به موسمی. خب معلوماتی که ما غیر رسمی حتی میشنویم مثلا چند پیش یک چند نفر یک گروه کارمندان یک شرکت خب گروهی از کار به رخصتی خب بیماری جواب داده شدند چون که در همه آنها همین زکامی خب آخرانی که امروز اهالی اثر گذرانده استاده است در ارگانیسم آنها پیدا شده است و همین حالت ها در جمعیت شاید مردم را باز هم به اندیشه نمودن وادار میکند که این زکام است یا اینکه کرونا ویروس. خب به هر حال علاوه کردنی هستید شما؟ کمتر اگر به تاریخ نگاه کنیم حالت هایی که سال 2020 ماه اپریل سر شد زکام در جمهوری تاجیکستان از 15 نفر به قید گرفتگان سر شده بود. از همه روز سر کرده تا همه روز حکومت جمهوری تاجیکستان دائما زینه به زینه همه مسئله را چی حل کرده شده است. همون سالهایی که سر شد همه آدما میدونند که شرایط چه وضعی بود. ماه اپریل 20 ماه اپریل مانه 21 نزد همین مثال عادیگریم نزد بیمارخانه ولایتی با 60 50 تا 100 نفر автомашина می ایستادند. آدما برای خبرگیری بیمارشان آمادگی بودند. همه سرسان و سرگردان بود. لیکن از روز یکم جمهوری تاجیکستان همه کاربره به راه مانده سر کردن از با دستگیری شریکان شدن لابراتوری ویروسولوژی در شهر دوشنبه در مرکزهای ولایتی بعد آهسته آهسته زینه به زینه گذاشتن برای گرفتن نقاب در جای جمعیتی رعایت کردن قاعده شخصی گیگینی و چی دستورالعمل‌ها اویدی من واکسینایی که ما استفاده میبریم و ایمونیزاسیون بی خطر چیزی که ما دکتر گفته گذاشتم برای کارمندان تیپ کارمندان تیپ که با ایمونیزاسیون مشغولن همه ما هزار خود دسترس کرده هر یک کارمند تیپ دستش رو دادیم کاربری رفته شده است آموزش رو گذراندیم در همه شهر و ناحیه‌ها. اگر مثال عادی گیریم در شهر پنجکین 120 مؤسسه طبی ایمونیزاسیون گذراند از همه ما قریب 450 نفر کارمندان طب یک هفته یک روزانه آموزنده دستش به دادیم شهادت نامه که برای ایمونیزاسیون کووید گذراندن به حقوق دارد. این کارها حالا رفتی شده است. من به نزدیکی محترم وزیر ما یک فرمایشی بسیار من حساب میکنم که وقتش به امضا کردم به امضا رسید. همونجا پیشنهاد شده است که موافق فرمایش وزیر ما حجره های ایمونیزاسیون کنی که کودکان ایمونیزاسیون تخفیف میگذراند از حجره های ایمونیزاسیون کووید علاوه در آنجا دو تا کارمند تیپ همشیره تیپ کووید که مشغول میشن ایمونیزاسیونش با همشیره تیپ ایمونیزاسیون نقشه میگذراند. برای همین این حاضر به چیزی که گفتم به نزدیکی ممکن این کووید از ما دور نرود لیکن ایمونیزاسیون ما حتما دوام دادن ما لازم. اکنون تا امروز در سطح ولایت در مقیاس ولایت چند نفر از امگذرانی گذاشتند؟ وایه اول وایه دوم را چند نفر آدمان گرفتند و چقدر باقی ماند؟ گروه مقصدناک ما 1,578,466 نفر در ولایت که وایه یکم میگیرند بعد وایه دوم میگذارند. از آنها امروز ما 5 تا واکسن استفاده میبریم. 5 نمود واکسن وارد شد همین روز با همین 5 نمود واکسن 2,470,622 وایه که از این ایمونیزاسیون گرفتن یکم وایه 1,141,101 نفر که ولایت به 72 از دسته فایده را تشکیل میدهد. وایه دوم هم حاضر رفته شده است. از وایه دوم گرفتن 875,306 نفر که 55 از 5 چی فایده را نشان داده شده است. حاضر چی تلفات ما از بس که آنکه کارمندان مؤسسه طب آموزش گذاشتم تلفات واکسن بسیار پست. نه احتیاط کارانه استفاده میبریم چیزی قیمت راههای آمریکایی و دیگه دولت ها میبیاد همه چی از 0.010 تا 0.01 عمومی که گریم 5 تا واکسن با صرفیات ما از 0.006 شده است. خلاص که بسیار پسترین احتیاط کارانه استفاده بردن. حاضر ما واکسن داریم در ولایت 440,352 وایه رفته استفاده است. هم 3 نمود واکسن آهسته ما کاربری کارسیم دیگه با آن معلومات آمد که 250,000 چی وایه باید ما با چی واکسن آمریکا
модерна бояд ворид шавад мо бояд тақсим мекунем якум гурӯҳу дуюм гурӯҳ ба гап инҷост ки аку мо як ҳама тарафа корбари каранда кор як кормандони тиб не инҷа ба ҳама агар дастгирӣ кунанд сар кара аз кумитаи маҳалла кумитаи занҳо кумитаи дини маҳалла сарварони маҳалла пиёронсолони маҳалла бояд мардум ба фаҳмонанд ки иммунизация гирифтан чӣ шарт мумкин ки як виҷдонаш вай кунаду нагирифтагон омода иммунизация гирад мо ҳатто розӣ шудем ки иҷозат додем ки ва маслиҳат додем сумка яхтонҳо додем ҳар як маҳалла ба якта меҳмонхона ама якта меҳмонхона ба якта стол мемонанд дута сумка яхтон якташ ба ваксина нигоҳ дошта мешавад дуюмаш ба чӣ ваксина истифодашаванда ҳамона гирифта иммунизация каранд ҳамин ба фикрам ҳамин ба мардум чӣ омаданашон суст айнан дар анамин мавриди реваксинация ё худ қабули вояи сеюм аз рӯи маълумотҳо ё худ хуб шабакаҳои иттилоотӣ инҷо маълумот доданд ки дар пойтахти кишвар реваксинация оғоз шудааст яъне вояи сеюмро аллакай қабул карда истоданд дар вилояти суғд чӣ дар вилояти суғд маълумот нест чунки ҳар як шаҳру ноҳия вилоят худаш дорад чи ситоди шаҳрӣ ситоди вилоятӣ ситоди ҷумҳуриявӣ азбаски он ки мумкин чунки чанд садта посольство ҳастанд сафоратхонаҳое ки аз тамоми дунё кормандонашон ҳастанд омода рафт бисёр вай пойтахт омода рафт бисёр мумкин аз ин лиҳоз ба хулоса омода бошанд истоди ҷумҳуриявӣ ки шаҳри душанбе чӣ сар кунем бояд ки ҳаме агар ворид шавад паҳншавиш чӣ қатъ шавад яъне дар вилояти суғд тамоман аз вояи сеюмро ягон нафар ягон кормандон ягон соҳа қабул накард ягон супориш нагирифтем ҳоли ҳуҷҷат нагирифтем ки ҳамина кора ваксина ин ба ҷудо шудагиш не агар ҳал шавад албатта ваксина ҷудо ҳар як вояе ки мо ба ворид мешавад мо супориш мегирем аз ҷумҳур аз вазорати тандурустӣ мегӯем ки боз хеле ки ман гуфтам агар 250 000 воя ворид шавад мегӯем ки 125 000 вояи якум 125 000 вояи дуюм штавре ки шумо медонед ҳама маълумот доранд вақте ки ҳиндустон ба мо якум AstraZeneca аз ҳиндустон гирифтем ваксина 8 марти 2020 ворид шуд вақте ки ҳиндустон ба як шабонарӯз ба то 500-600 000 ковид ба қайд гирифта мешуд муриши мардумаш зиёд шуд мардумаш норозигӣ баён кард чи ва ё маълумот доданд ки мо шумо ба ваксина муваққатан фурӯхтанаша қатъ мекунем ваксина ҳақиқатан мо ҷумҳурро ворид нашуд ҳамон вақт мо чӣ баъди 3 моҳ баъд дуюм воя гирифтем вақте ки худаш шаб ҳолат ором шуд дар ҳиндустон ваксина ки худаш мефурӯхтагӣ боқӣ монд баъд мо ба фурӯхтан чӣ дастрас кардан сар карданд ин ҳолатҳо мешавад ҳаминҷо ман бисёр аз шумо муайян кардан мехостам мо дар мавриди иммунизация гуфта истодаем яъне зидди бемории COVID-19 аз грипп чӣ масалан дар дигар кишварҳо зидди ҳамин бемории зуком ҳам иммунизация мекунанд хуб дар мо чӣ албатта мо низ моҳи ноябр декабр хато накунам нисбати зукоми мавсимӣ низ якчанд чорабиниҳо гузаронда аз он ҷумла нисбати гурӯҳҳои хатар гузарондани ваксинатсия зидди бемории зукомро низ гузаронидем ба гурӯҳи хатар киҳо дохил мешаванд калонсолон бемороне ки бисёртар бемориҳои музмин доранд аз он ҷумла бемориҳои роҳи нафас ба пуррагӣ фаро гирифта наметавонем албатта гурӯҳе ки мақсаднок ҷудо карда шуданд бемориҳои музмин доранд фишорбаландӣ захми меъда хато накунам диабети қанд ва бемориҳои шадиди роҳи нафас мо онро гузаронидем лекин ба ҳамаи ҳамин нигоҳ накарда якум эҳтиёткорӣ нисбати пешгирии бемории зуком нигоҳ доштани беҳдоштӣ яъне ки ҳамарӯза нисбати аҳамият додан нисбати саломатии худ нигоҳ доштани тозагии хона гашту гузор дар ҳавои тоза и камтар ташриф овардан ба ҷойҳое ки нисбатан одамо ҷамъ шуданд. Ташаккур, саломат бошед. Зуком ҳам бемории сироятӣ аз дида истодаем ки гурӯҳ одамон сироят ёфта истодаанд. Хуб аз ҷумла COVID-19 низ чунин аст. Хуб дар ҳамин марҳилае ки шояд якеро аз дигари мо ба осонӣ фарқ карда тавонем худро эҳтиёт кунем, эмин нигоҳ дорем. Хуб
فکر شما؟ هر سال در همین وقتهای زمستان اول بهار وقتی موسمی بیماری های سیرایتی راهی بالای نفس می باشد و سیرایت های شدیدی راهی نفس به دو گروه جدا می شوند. به راهی بالای نفس به این رینیت، سینوسیت و تنزیل داخل می شود و بیماری های شدیدی راهی پایانی نفس که به این لارینگیت، ترکیت، برونخیت و التهاب شش ها داخل می شوند. برای همین پیشگیری کردن یا که وقتی که هم کودکان و هم کلانسالان به این بیماری گرفتار میشن پیش از همه در خانه تابت میگیرن. برای این تست همین هوای خانه رو تازه کردن ما در کاره. بعضی می خانه ها میرید وقتی که کسل رو میبینید کسل میشوند سوفه میکنن هم درو تیرزا محکم بالاشون پشته خوب میرن نبرد این چی میشود بهتر برای سلامتی خودشان. برای همین شامل داده ایستادن در کار چقدر که امکانیت باشد بسیارتر نوشیدن در کار در یک شبانه روز تا 2-3 لیتر آب رو هم همین هر گونه شربت های نوشیدن در کار و در همین وقتی حاضره باز موسمی بیماری زردپروینی آیا می باشد که نموده زردپروینی گروه آ سرشوی این بیماری به مثل زکام سر می شود. همون نشانه ها رو دارد. پیش از اون که کودکان زرد می شوند همون وقتانده پیش از دوره پیش از زرد شوی در اون دوره این علامت های به مثل زکام، سوفه، تبکنی، روشوی بینی، سوفه خشک، درد مشک‌ها، درد بغم‌ها دیده می شود و مادران خود معالجگی میکنن داروهای میتیان که بیشتر درست نمیشد صحت نمیاد بعد اوجه کودک به زرد شوید سری وقت برای همین نه تنها برای همین پیشگیری و سیرایت های راهی بالای نفس لیکن همین بر پیشگیری هپاتیت A می باشه. در گازت تاجیکستان یک مقاله برآمد که در با این اقدام حکومت ولایت سوخت آدمانی که ایمونیزاسیون نگرفتن به توی مرکه ها برای جمعیتی چی در آمدن به بیمارخانه ممکن نیست. حقیقتا با این اقدام دوام دادن در کار سال انتظام سخت‌تر گرفتن در کار آینده چی البته فایده کلام ما با همکسبانی که در کنفرانس های مجامعه وام خوردیم تا حالا باید داریم اولگی خبر گرفته میشیم یا دیگر به زنگ میستیم من ازبکستان همسایه یا قرقیزستان همسایه میگفتند که اگر کارمند تیپ سرتیفیکات نداشته باشد در بازه بیمارخانه در آمدن به حقوق ندارد. لیکن ما به حالی هستند طبیبانی که ایمونیزاسیون تا حال چی خودشان نگرفته که هستند همه خیلی شخصان. من مثال عادی طبیبانی چی بیمارخانه شخصی بیمارخانه شخصی 1538 نفر با قید گرفتگی در بیمارخانه شخصی کار میکنند. از اینها 1280 نفر ایمونیزاسیون گرفتن خلاص. کجا شد 358 نفر آنها؟ پس کی سر این مسئله باید جدی کار کنه؟ من با فکرم کارخانه‌ای که نظارت اوید کووید میبرم باید نظارت سخت‌تر کنند و از اون وقت سال ترتیب در آوردن ممکن. خب فهمو این به وجدان بازم هر نفر حواله میکنیم این پهلوی مسئله رو انکنون خب نگاه کنید در فرجام برنامه. خب در مورد بازم زکام برمیگردیم به موضوع اساسی در حالت مثلا ایمونیتت عمومی گفتیم در حالت مثلا قبول کردن واکسیناسیون خب همین کرونا ویروس هم مثل همین زکام موسمی سبکبار گذشته رفتنش ممکن؟ خیلی که به همه ما معلوم است دوام 2 سال اخیر که ما با این سیرایت مبارزه بردیم یعنی مبارزه به امان بردیم با همه ما علاقه دقیق و عمیق است که این بیماری با 4 فصل سال مطابق است و موافق است نه بهار میگوید نه زمستان نه دیگر گذشته از این شکل دیگر کرده می است تنها شکلی برانگیزنده دیگر کرده می شود تمام نو بسته از این ما باید تمام چاره‌های احتیاطکاری را رعایت کنیم اینچنین نسبتی با واکسیناسیون ضد سرایت کرونا ویروس فرا گرفتن طبقه‌های آسیب پذیر اهالی از طرف سرطبیب دولتی سانیتری ولایت سوخت طبق اجرای طلبات‌های سندهای معیاری حقوقی که از طرف
вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар самти пешгирии ин сироят яъне бароварда шудааст, таҳия гардидааст. тамоми роҳбарони ташкилоти муассиса ва идораҳо вазифадор карда шудаанд, дастур гирифтаанд ки ҳамаи он кормандоне ки дар ҳамон корхонаву ташкилот фаъолият мебаранд, новобаста аз шакли моликият ва тобиати идоравиашон бояд ҳатман ба иммунизатсияи зидди сирояти коронавирус фаро гирифта шаванд. чихеле ки устод қайд карда гузаштанд, аз бемасъулиятии баъзе роҳбарон ана то ҳол фарогирии кормандони муассисаҳо пурра намебошад ки ин албатта ташвишовар аст. мо бояд саҳлангорӣ накунем, тамоми кӯшишро ба харҷ диҳем то ҳам пешгирӣ намоем ва ҳам ба ваксинатсия фаро гирем. бисёр як нуктаи бисёр як аҷоибро ҳам инҷо таъкид карданд. вақте масалан модар фарзандашро ба дабистон мебарад, аз вай сертификати ваксина мепурсанд. вақте масалан дар ягон коргоҳ ё масалан бо ягон ҳуҷҷате сару кор гирифтанӣ мешавад, ҳатто ба кумитаи маҳалла ворид мешавед барои тасдиқнома гирифтан, онҳо аз шумо шаҳодатномаи хуб ваксинатсияро мепурсанд. аммо худи кормандони тиб бошад инҷо тавре гуфтанд бигзор тибби хусусӣ, онҳо ҳам кор карда истоданд, кормандони ҳамин соҳа ҳастанд. мутаассифона ба ваксина фарогир нагардида истоданд ва инҷо фикр мекунам ки вазифаи ҷонӣ ҳам масалан шумоён, ҳам худи роҳбарияти ҳамин коргоҳе ки масалан ҳамин муассисаро таъсис додааст ва пеш аз ҳама худи ҳамон нафаре ки ваксинаро қабул накардааст. хеле ки шумо савол додед ки ин ҳам коронавирус ҳам ба монанди грипп сабук гузаштанаш мумкин, ин фақат дар як ҳолат сабук мегузарад. вақте ки мо ваксинатсия мегузарем, ҳар як нафаре ки ваксина гирифтанд, онҳо бемориро сабук мегузаронанд ва дар ҳақиқат ҳам монанди грипп, ҳатто аз вай ҳам сабуктар мегузаронанд ки худашон нафаҳмида монданашон мумкин. лекин он нафароне ки ваксина нагирифтанд, бемориро вазнин мегузаронанд ва ҳатто чӣ хеле ки мо дидем то ба марг оварда расонданаш мумкин ҳаст. барои ҳамин ҳам мо бояд имрӯз албатта ду воии ваксинаро гирем. бисёриҳо занг зада мепурсанд ки духтур шумо ҳамин ваксинаки сарукор дороду кадомаша гирам, то чӣ дараҷа уже ваксинаки бисёр шуд, бо маслиҳат мепурсанд. ман ҳам то гуфтанӣ ҳастам ки самараноки ваксинаҳо мана AstraZeneca 63,9%, ваксини Модерна ани Амрико 94,1%, Коронавак ани Хитой ваксина самараноки 67%, Гом Ковид вак ани Россия 91% ва ваксини Pfizer самараноки ваксина 94,6%. ҳама ваксинаҳо ҳамаш нав, фақат чӣ гирифтан дар кор, омода гирифтан дар кор. як чизи аҷоибе ки шояд барои аксарияти одамон ана ҳамин паҳлӯи масъала норавшан аст ва ба ҳамин хотир ҳам аз эмгузаронӣ аз қабули ваксина худдорӣ мекунанд. вақте мо мегӯем ки эмкунӣ, ин ҳамон ваксинаҳо шакли ғайрифаъоли ана ҳамон коронавирус, ҳамин беморӣ аст, ҳамин вирус аст ва ба организми одам ворид карда мешавад. акнун вақте ки инсон хуб бевосита ҳамин бемории коронавирусро аз сар гузаронидааст, дар организми вай шояд анамин вируси ғайри фаъол ҳам боқӣ мемонад. пас фарқият дар чист? шояд анаҳамин масъаларо ба мо дурусттар мефаҳмондед. хуб дар он ҳолат шояд он нафароне ки камтар шубҳа доранд ё савол доранд, муаммо бартараф мешуд. ташаккур барои саволотон. ҳамин гуфтем мо вирусҳо ҳаст, бактерияҳо ҳаст, ҳамин микроорганизмҳо ки вуҷуд дорад барои организми одам антиген мебошад, яъне зидҷисм антиген мебошад ки чизи бегона. вақте ки мисол вируси ковид сараш ба нав буда кишанда ба организми мо ворид шуд, ин барои мо тамоман вируси нав, вируси бегона буд ки организми мо бар зидди ҳамун вирус антителаҳо подтанҳо чӣ мекунад, ихроҷ мекунад дар хун, ҳамин антителаҳо пур шуда меистад. вақте ки одам ҳамин бемориро аз сар мегузаронад, худи вируси COVID-19 SARS-CoV-2 мегӯянд, дар организм, яъне дар лоби роҳи нафаси боло, лоби бинӣ, лоби даҳон то 28 рӯз метавонад дарёфт карда шавад. баъд вай аз организм берун мешавад. леки
антителаҳое ки бар зидди COVID-19 ҳаст дар хуни мо чӣ мемонад. Пас инҷо зарурати қабули ваксина кадом ҳолат пайдо мешавад? Вақте ки шахси бемор COVID-19-ро мегузаронад, чанд қадаре ки вазнинтар мегузарад, чӣ қадаре ки намуди вазнинашро мегузаронад, мисол 1 маҳ 2 маҳ касал мебошад, ҳамон қадар дар хунаш антителаҳо бо миқдори зиёд мемонад, боқӣ мемонад. Вақте ки одамон ин бемориро сабук мегузаронанд, антителаҳо ҳам низ камтар ҳосил мешаванд. Вақте ки мо хеле ҳамамон мегӯем иммунизатсия кунед, ваксина қабул кунед, вақте ки он нафароне ки ба ин беморӣ гирифтор нашуданд ё ки шакли сабук ба гирифтор шудагӣ бошанд, ин ваксина худи хеле ки мо гуфтем барои организми мо антиген мебошад, антиген ворид мешавад, организми мо бар зидди анамон антиген антителаҳое ҳосил мекунад. Мо гуфтем ки ваксинаҳои бар зидди COVID-19 ҳамаш ғайрифаъол карда шуда, яъне ваксинаҳои кушта мебошанд, ягон оризаҳои хатарнок надоранд. Ҳамчун ки мо гуфтем вай антиген мебошад, барои ҳамин организми мо бар зидди ҳамон кор мекунад, одам метавонад таб кунад, беҳол шавад, бемадор шавад, ин дар меъёр мебошад. Пас як чизи дигарро муайян кунем, он нафаре ки маслан вазнин гузарондааст бемории коронавирусро давоми муддати 1 моҳ ё 1.5 то 2 моҳ ваксина қабул накарданашам мумкин аст? То ҳамин 6 моҳе ки 6 моҳ метавонад ваксина қабул накунад, муддати 6 моҳ. Баъд аз он ки 6 моҳ гузашт, вай албатта бояд ваксина гузаронад, то ки ҳамин хунаш боз пурқувват мешавад, боз антителаҳо баланд мешавад. Бори аввал нест ки мо дар ҳамин студия дар мавриди пешгирии бемориҳои мавсимӣ, аз ҷумла бемориҳои сироятӣ, мин ҷумла коронавирус суҳбат карда истодаем. роҳҳои пешгирии ҳамин бемориро барои тамошобинон гаштаву баргашта пешниҳод мекунем, баён мекунем. Ҳамагӣ чораҳои беҳдоштӣ, риояи қоидаҳои санитарӣ, гигиенӣ ва чизи изофаро касе аз шумо талаб намекунад. боқӣ худ ва атрофиёни худро эҳтиёт кунед. барои иштирокатон дар ин барнома арзи сипос. То барномаи дигар дар паноҳи худо бошед. хайр.